даруди пур аз меҳру муҳаббати моро бипазиред. бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 22 сентябр ба тақвими сол ҳамчун рӯзи рӯдакӣ ворид шуд. дар ин рӯз албатта шеъри волои рӯдакӣ махсус садо медиҳад. аз ҷониби пажӯҳишгарон пажӯҳишҳои зиёде ироа мешаванд, то ки дар шинохти рӯдакӣ, дар боло бурдани завқи шеърфаҳмӣ, шеърдонии мардуми мо, дар боло бурдани ҳисси ватандӯстии мардум, яъне бояд ки хидмат кунад албатта. ва албатта таъсири неки ин рӯз бисёр эҳсос мешавад. ва дар арафаи рӯзи нек ва рӯзи фархунда, яъне рӯзи рӯдакӣ, мо ба студия рӯдакишинос, номзади илми филология, ходими пешбари илмии пажӯҳишгоҳи адабиёт, забон ва адабиёти ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ, Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон Анзурати Маликзодро даъват кардем, то дар атрофи масоили шеъри рӯдакӣ, шинохти он суҳбат дошта бошем. нахуст мехоҳам сон шавам, ки бо ин ки ҳамаи тадбирҳо андешида шуданд, бунёди рӯдакӣ таъсис ёфт ва яъне ҳамасола ин рӯз боз таҷлил мегардад, ҷашни рӯдакиам баргузор гардид дар сатҳи бисёр баланд, вале ҳанӯз шинохти одаму шуъаро ҷавобгӯи талабот нест. чаро? басор ҳам зист ки 22 сентябр ҳамасола ҳамчун рӯзи рӯдакӣ таҷлил мешавад. шеъри рӯдакӣ шеъри оламгир, шеърест ки ҳамсон бо арзишҳои истиқлолхоҳии ҷумҳурии азизи мо аст. шеъри бедорӣ аст, шеъри огоҳӣ аст, шеъри худшиносӣ аст. таи чандин сол аст ки ин ҷашн ҳамасола баргузор мешавад, китобҳо чоп мешавад, маҷмӯи мақолаҳо чоп мешавад. аз тарафи бунёди рӯдакӣ ки дар назди институти забон ва адабиёти ба номи рӯдакӣ фаъолият дорад, ҳамасола таҳқиқоти арзишманд, маҷмӯаҳои мақолаҳо ба нашр мерасанд. ва тарзе ки гуфтед чандон назаррас нест фаъолияти рӯдакишиносии мо. ман фикр мекунам ки бояд дар мактабҳо, мактабҳои миёна, мактабҳои таҳсилоти умумӣ, дар васоити ахбори омма, дар телевизиону радиову дар ҳамаи воситаҳои тарғиботиву ташвиқотӣ бояд ҷашни рӯдакӣ ба таври дилхоҳ ҷашн гирифта шавад. шеъри рӯдакӣ тарғиб шавад, чун шеъри устод Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ шеъри ҳамсанг бо ормонҳои истиқлолхоҳии мо аст. даврае ки устод Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ мезист, аҳди Сомониён, давраи давлати миллии мо буд. ормонҳои миллии он давлат, арзишҳои миллие ки устод Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ дар шеър тарғиб кардааст, бо арзишҳои имрӯзаи кишвари азизи соҳибистиқлоли мо ҳамсону ҳамсанг аст. бинобар ин устод Рӯдакӣ шиносномаи миллати мо аст. шеъри рӯдакӣ оинаи тамомнамои арзишҳои миллию инсонӣ ва умумбашарӣ аст. барои месазад ки тамоми ниҳодҳои ҷомеа ин ҷашнро таҷлил кунанд. фақат бунёди рӯдакӣ ба омӯзиши рӯдакӣ машғул набошад, балки тамоми ниҳодҳои ҷумҳурии мо аз боғча сар карда дар сатҳи дилхоҳ ин ҷашнро баргузор намоянд, саҳм гузоранд барои хубтар гузаштани рӯзи рӯдакӣ. шеъри рӯдакиро хонанд, рӯдакихониҳо таъсис дода шавад бояд. ман ҳамин гуна фикр мекунам. фикр мекунам ки мо бо рӯдакӣ воқеан ифтихор мекунем, вале ҳанӯз як ифтихоре ки самимӣ бошад ва бо шинохт бошад, чунин як ифтихор
ба вуҷуд наёмадааст. чаро ки мо пажӯҳишҳои зиёде дар мавриди рӯдакӣ аст, вале ба истиснои асари рӯдакии абдулғанӣ мирзоев мо як пажӯҳише ки ҷаҳонӣ бошад ва фарогир бошад надорем ва асрори шеъри рӯдакӣ, назокати он ҳанӯз барои хонандаҳо ва ҳатто барои баъзе пажӯҳишгарон ҳам нокушода мондааст. Чӣ бояд кард? дуруст фармудед устод. Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ дар саргаҳи бедории миллӣ қарор дорад. замони устод Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ замони эҳёи фарҳангу тамаддуни форсии тоҷикӣ буд. дар истилоҳи умумии ҷаҳонӣ ренессанс мегӯянд. чун устод Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ дар замони эҳёи фарҳангу тамаддуни форсии тоҷикӣ мезист ва имрӯз ҳам ки мо дар як кишвари соҳибистиқлол зиндагӣ дорем, барои рушди фарҳангу тамаддуни миллии хеш ниҳодҳои боломақоми кишвари мо, ҳукумати ҷумҳурии мо пайваста талош мекунанд. бинобар ин зарур аст ки мо шинохти рӯдакиро низ дар ҳамин сатҳ қарор диҳем. асари таҳқиқии устод Абдулғанӣ Мирзоев пас аз асари таҳқиқотии устод Садриддин Айнӣ ба вуҷуд омадааст. устод Садриддин Айнӣ нахустин рӯдакипажӯҳи тоҷик ҳастанд ки сирри мондагории осори рӯдакиро бозкушоӣ карда буданд. ва бори аввал устод Айнӣ гуфта буданд ки шеъри устод Рӯдакӣ саҳли мумтане аст. шеъре ки дар дидан осон, содда, равон, аммо офаридани ин гуна шеър хеле кори душвору мушкил гуфта буданд. пас аз ин таҳқиқоти устод Айнӣ, таҳқиқоти Абдулғанӣ Мирзоев ба майдон омад, рӯи кор омад ва пештар аз инҳо таҳқиқоти Саид Нафисӣ дар Эрон чоп шуд ва хушбахтона таҳқиқотҳои хуб ҳам мо дорем. масалан пас солҳои баъдӣ ба Алохон Афсахзод Одаму шуъаро гуфтани як китоб навиштанд ки дар бораи ҳамасрони Рӯдакӣ буд ва дар бораи Рӯдакӣ як миқдор латофату назокати шеъри Рӯдакиро бозкушоӣ карданд. дар интаҳои чанд соли охир хушбахтона як таҳқиқоти мондагори адабиётшинос ва рӯдакишиноси бисёр барҷастаамон Субҳон Амирзода ба чоп расид бо номи Рӯдакӣ аввалин шоири миллӣ ва ҷаҳонӣ. гап сари он аст ки ин китобҳо бо теъдоди кам чоп мешаванд. 100-200 нусха чоп мешаванд ки ин ба тамоми мардум намерасад. ва дар ҳамин таҳқиқоташон устод Амирзода нуктаҳои муҳими рӯдакишиносиро матраҳ карданд ва ба як миқдор андешаҳои назарӣ баён карданд ки бояд диққати рӯдакишиносон минбаъд ба чӣ равона карда шавад. он касам дар ҳамин таҳқиқоташон пайваста зикр карданд ки бояд аз нуқтаи назари арзишҳои эҳёӣ, ренессансӣ бояд баҳо дода шавад ба ашъори Рӯдакӣ. дар он сурат мо ба ҳадафи ниҳоии Рӯдакӣ ки чӣ ҳадафҳоеро дар шеър дошт, ҳадафҳои устод Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ дар шеър бо ҳадафҳои давлатсозии амирони Сомонӣ ҳам вазн буд, ҳам санг буд. ва агар ҳамин гуна таҳқиқот сурат гирад, он тадқиқот барои кишвари имрӯзи соҳибистиқлоли мо ҳам муҳим аст. сухани рӯз хоҳад буд. бинобар ин рӯдакишиносои имрӯзро лозим меояд ки ба нуктаҳои муҳими ашъори Рӯдакӣ амиқтар ворид шаванд, ба ҳикмати шеъри Рӯдакӣ ворид шаванд. шеъри устод Рӯдакӣ шеъри ҳакимона аст. шеъре ки аз ҳикмат, аз донишу аз фалсафа берун омадааст. аз ҳикмати азалии мардуми тоҷик берун омадааст. хусусан ҳикмати давраҳои бостони адабиёти моро дар шеъри Рӯдакӣ таҷассум кунондааст устод Рӯдакӣ. шаҳди ҳикматиноби аҳди сосониён, аҳди давраи масалан Анушервону инҳоро ба шеър ворид кардааст Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ. бинобар ин мо шеъри Рӯдакиро шеъри ҳакимона мегӯем ва шеъри аҳди Сомониён шеъри ҳикматнок аст, шеъри ҳакимона аст.
шаҳиди балхӣ яке аз намояндаҳои барҷастаи аҳди сомонӣ, ҳам асри бисёр ҳикматдони устод рӯдакӣ мегӯяд, ки даъво кунӣ ки шоири даҳрам валек нест, дар шеъри ту на лаззату на ҳикмату на чам. яъне дар он замон роиж будааст ки шеър бо ҳикмату бо фалсафа алоқаманд бошад, аз нуктаҳои муҳими пандию андарзӣ инкишоф ёфта бошад ва шеър баҳра бардошта бошад. Масалан, ҳамин байтҳои ҳар байте ки аз устод рӯдакӣ мегирем: бирав зи таҷрибаи рӯзгор баҳра бигир, ки баҳри дафъи ҳаводис туро ба кор ояд. ҳар ки номӯхт аз гузашти рӯзгор, низ номӯзад зи ҳеҷ омӯзгор. ин шеър илова бар он ки аз ҳикмати асарҳою пандномаҳои давраи бостони мардумӣ орёӣ сарчашма мегирад, ҳамзамон аз ҳикмату фалсафаи мардуми юнон, аз ҳикмату фалсафаи давраи исломӣ маншаъ мегирад, сарчашма мегирад, баҳра мегирад. бинобар ин як шеъри мондагор аст. ва ана ҳамин ҳикматписандии устод рӯдакӣ, ҳакимона сухан гуфтани устод шеъри ӯро дар ҳамаи замонҳо мувофиқу муносиб ҷилва медиҳад. устод рӯдакиро муосиртарин шоири замони мо ҷилва медиҳад. масалан, андешаву ҳикматҳое ки устод рӯдакӣ дар шеър матраҳ мекунад, гумон мекунем ки ҳамин замон барои мо гуфта шудааст. масалан, ҳамун шеъри машҳури чун теғ ба даст орӣ, мардум натавон кушт. наздики худованд бадин нест фаромӯшт. ё охири ҳамин байти охири ин шеър: ангушт макун ранҷа ба дар кӯфтани кас, то кас накунад ранҷа ба дар кӯфтанат мушт. ин шеър магар ба ҳамон ҷаҳонхоҳони имрӯза панд нест? ҳушдор намедиҳад ҷаҳонхоҳони имрӯзаро ки бе ҳеҷ сабабе муғризона ангушти таъррузу таҷовузу зӯрӣ ба кишварҳои дигар мезананд, мехоҳанд амнияти кишварҳои дигарро ноором кунанд. ин панди рӯдакӣ панди ҳамин рӯз аст. бинобар ин устод рӯдакиро барҳақ яке аз муосиртарин шоири классик ном бурдан равост. ба ҳамин хотир аст ки шумо дар мавриди ҳикматаш суҳбат кардед ва гуфтанд ки рӯдакӣ рафту монд ҳикмати ӯй, гул бирезад нарезад аз вай бӯй. яъне ҳанӯзам ин муъаттар ва ҳикматаш боқӣ аст ва ин бӯи гул мондааст. албатта муроди ман ва ҷуз ин буд ки мо пажӯҳишҳои ҷаҳонӣ дошта бошем ва ин пажӯҳишҳо дар олами ғарб ва чӣ дар шарқ яъне бештар тарғибу ташвиқ шаванд, ки дарёбанд ки мо масалан илми мо то куҷо дар самти рӯдакишиносӣ саҳм дорад. хушбахтона имрӯз таҳқиқотҳои ҷолиб ба вуҷуд омаданд. хусусан дар ҳамин рӯдаки пажӯҳӣ дар замони истиқлол як шукӯҳи хоса пайдо кард. падидаи нодир, як китоби Субҳон Амирзода, рӯдаки падидаи нодир, як китоб чоп карданд. китоби аввалашон, китоби дуюмашон рӯдаки аввалин шоири миллӣ ва умуми башарӣ, яъне ҳамин шоири ҷаҳонӣ, андешаҳои умуми ҷаҳонии рӯдакиро матраҳ карданд. устод Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ дар воқеъ шоири умуми ҷаҳонӣ аст. андешаҳое ки матраҳ мекунад, ман ҳамин байте ки ҳозир хондем, барои ҷомеаи ҷаҳонӣ короянду муфид аст. ҳар чизе ки дар бораи устод рӯдакӣ мерос мондааст мехонем, ҳар байту ҳар мисрае ки мондааст мехонем, аҳамияти умуми ҷаҳонӣ дорад, дар баробари он ки пеш аз ҳама аҳамияти худшиносии миллӣ дорад. аҳамияти миллӣ дорад ва аз роҳи ана ҳамин шинохти ҷаҳоншинохтии миллӣ устод Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ масъалаҳои умумибашариро дар шеър матраҳ карданд. ҳамон байтҳое ки бо дода қаноат куну, бо дод бизӣ, дар банди такаллуф машав, озод бизӣ, дар беҳзи худе назар макун, ғусса махӯр, дар камзи худе назар куну, шод бизӣ. магар ҳамин шеър озодӣ, бо озодона зистан, бетакаллуф будан, бо дод зистан,
یعنی با عدالتانه زیستن، دست تعرض به دیگران دراز نکردن، با چشم طمع و حریصی و مال و ملک و به دولت و به مرز و بوم کسی نظر نکردن را ترغیب نمی کند. ترغیب همین است. مگر همین اندیشه ها فقط برای امروز برای مردم تاجیک ضرورند؟ نه، برای تمام بشریت این اندیشه ها. با داد قناعت کن و با داد بیزی، در بندی تکلف مشو و آزاد بیزی. برای فکر میکنم برای تمام ملت های جهان یک پیامی پندگونه و حکمت آمیز است که انسان را خوشی و فرح عطا میکند. واقعا وقتی که همین حقیقت رو خواننده و هر یک همیلت ما یعنی یا شهروند کشور ما درک میکند و افتخار بیشتری برودکی پیدا میکنه در وجود و نخست فکر میکنم که باید انا همین حقیقت رو دریابد. متاسفانه زیبایی، اسرار و نزاکت سخن رودکی و حکمت او هنوز برای همه معلوم نیست. آیا ما امید بسته میتوانیم که در سالهای آینده به این مقصد نائل شویم؟ بله، من فکر میکنم چون جامعه ما، جامعه امروزه عزیز ما با ارزش های ملی پابرجا است. نظری نیک دارد درباره ارزش های ملی. گذشته خودش را دوست می دارد و می خواهد که بیشتر به تحقیق گذشته مشغول باشد. چون ما گذشته را درست نآموزیم، آینده را درست ساخته نمی توانیم. و عموما فلسفه ما مردم آریایی همین گونه است که به طریق مسلسل ترقی می کند. ما گذشته را می آموزیم، خوب سبق می گیریم، آینده را می سازیم. آینده را به طور دنیوی می سازیم. و باز اندیشه هایی که استاد رودکی در شعر مطرح کرده است، اندیشه های صرف دنیوی است. اندیشه هایی است که بر پایه جهان شناختی دنیوی و دانش بنیاد یافته است. ترغیب دانش است. امروز هم جامعه های دست بالا و توانا هستند که اگر دانا باشند، سفید دانشمندانشون بیشتر باشد، با دانش بیشتر رو بیارند. و همون بیتای استاد رودکی میگوید که تا جهان بود از سری آدم فراز، کس نبود از راه دانش بی نیاز. مردمانی بخردند در هر زمان، راه دانش را به هر گونه زبان. گیرد کردند و گرامی داشتند، تا به سنگ اندر همه بین گاشتند. یعنی این پیام رودکی پیام امروزی است. چراغی روشن است و از همه بد بر تن تو جوشن است. یعنی بر همه بدی و ناامنی ها تنها با نیروی دانش. چی باید کرد تا این روز، یعنی روز رودکی در سطحی بسیار بلندتر، یعنی بهتر از پیشتر تجلیل گردد؟ باید در باغچه ها، در مکتب، معلمان و آموزگاران فن زبان ادبیات بیشتر این مسئولیت درک کنند. بیشتر بر رودکی خوانی مشغول شوند. رودکی گفتیم فقط برای بنیاد رودکی که در نزد پژوهشگاه زبان و ادبیات است، فقط برای اون نیست، برای تمام ملت است. معلمان مکتب درست تشویق کنند. رودکی را در هنگام درس درست تشویق کرده توانند. در دانشگاه ها نیست، استادان فن زبان و ادبیات باید تشویق کنند، به طور درست تشویق کنند و همین موقع جایگاه استاد رودکی را به طالب علمان درست فهمانده توانند. در آن صورت خود از خود مردم بر رودکی، به شناخت رودکی و هم اسران او میل خواهد کرد. تشکر به اینکه دعوت را پذیرفتید، آمدید و صحبت بسیار جالب کردید. سلامت باشید. من هم منتدار هستم از شما که ما را دعوت کردید به این صحبت. سلامت باشید. منتدار هستم.